ассалому алейкум тамошобинон, созед нағзен саломати хубай анами магазини Виктория Секрет омадагем. Марҳамат ҳамиқа новинкои фасон, аксиёи беҳтарин пешниҳод кардагиям. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-4 дарвоза духтаро ряди магазинои шишагӣ 126 магазин. Марҳамат то охири навороро тамошо кунед, боварӣ дору маҳқултон мешава. Ира бинен охи бовар кунед духтарако, ина 126 магазин беҳтарин новинкора шумо фақат аз анами Виктория Секрет пайдо мекунед. пижамои хушрӯра 50 сомон кардагиан духтаро, двойкара 50 сомон кардагиан. Ана баъд бо доран инҷода 150 сомона, 100 сомона. Хулас беҳтарин новинко дар Виктория Секрет шуморо интизорай. Рақамошон ҳаст духтаро, омада натонед нависен хичон дар ва как доставкатон мекунанд. Доставщикшон бо духтаракай. Марҳамат занҳои азиз интихоб кунед. Ва духтаро нигоҳ кунед чихе хушрӯ халатои Бишкек 10 расветкаш омадай, ҳамқа моделакои фасон. Марҳамат дар магазини Виктория Секрет. И Бишкекай духтаро Тошкент нестай, копия люкси турецкиё беҳад хушрӯ, ҳам сифаташ, ҳам вайша бинен, фасонша бинен чихе хушрӯчай. Брукошон катян, марҳамат двоечка 200 сомон. 10 расветкаи фасон омадагай духтаро бо бинависен мефаҳмонанд то накадом шай чихелай, ёки биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазин, ряди магазинои шишагӣ. Марҳамат беҳтарин интихоб дар Виктория Секрет. Ҳама цветоша доре на 10 та расветкаи фасон доранд духтаро. Качествашда гап нест. Инамия моай қахшруван духтаро ва ёра бинен. Марҳамат бинависен новинкаи фасонай. Качестваи беҳтарин. халатои фасони Истанбул омадай духтаром хушрӯира бинен. Материалшам аҷоиботай ғавсакаки хушрӯ. Баъд медонед размеро ҳамаш ҳаста ина Виктория Секретои фасон 200 сомон. Чӣ размере дар корайтона марҳамат бинависен бо шумода пирра мефаҳмонандтона. Бозори Корвон аиҷа тарафи Пажарка байни 3-4 дарвозая 126 магазин, магазини Виктория Секрет. Ира бинен материалша сангоша. Бинен чихе хушрӯчай. Мана марҳамат духтарако ҳози сезони амино омадагай. Размеро то 60 аст, то 60 размер ҳаст. Бинен чихе хушрӯчай. Аҷоибот 200 сомон духтарако. ҳамиқа халатои фасон омадай духтаро нигоҳ кунен. ё двойкаянд, брукошон катян аҷоибот хушрӯ. Бори Бишкекай, бори Бишкекай нархиш чанд сомай? 200 сомон. Размеро ҳамаш ҳаст духтаро нигоҳ кунен. чихе хушрӯвай. Ина арусако занҳои азиз ҳамаи размерош ҳастай. Тоза Бишкек якум сорт 200 сомон. Каседа дар корай бинависен дар равакак доставкатон мекунанд. ёки биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-4 дарвоза. Нигоҳ кунед хушрӯгиша охи. Байни 3-4 дарвоза 126 магазин, магазини Виктория Секрет. Фақат борои эксклюзив мебиёра Виктория Секрет. Нигоҳ кунед охи. Инами халатча манамхе фасонай. Ва ира бинен духтаро чихе хушрӯ халатои фасони турецки омадай дар Виктория Секрет. Марҳамат ҳама ҷода 600 мефурӯшанд, леки Виктория Секрета почадороша 400 сомон кардагиан. Успет кунен 10 та расветкаи фасон омадагаям қа хушрӯчай. Ина бинен турки худаш маълумай чихелай духтаро шушта мепӯшанд, ята мегирен чанд сол мепӯшанд ҳичи намешава. Ҳамқа бо расветкош фасона ина чӣ расветкаи топови дар корайтона бинависен доран доставкатон мекунанд. Размерош ҳамаш ҳаст, размеро ҳамаш ҳаст. Бисёриё инами халатои туркира комплектча мекованд. Ина марҳамат Виктория Секреда ҳам бо нархи дастрас, ҳам интихоби васеъ омадагиай. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазин, ряди магазинои шишагӣ Виктория Секрет. Ва духтаро ира бинен чихе хушрӯ Виктория Секретда четвёркара 100 сомон кардагиан. Я намуд фасонай и цветоша бинен бо чихе цветои хушрӯ дора. ҳозир нишон метиҳем чӣ дора дар комплект. 4 та чиз 100 сомон. Марҳамат духтаро каседа дар корай нависен дар ва как доставкатон кунанд. Халат дора, ина шортикча дора, ана баъд вай дора, сарочка дора, баъд инчунин брук дора. 4 та чи ина арусако духтарако каседа дар корай метавонед Виктория Секрет биёен айпеш бинен. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-4 дарвоза ай магазини Виктория Секрет 126 магазин. Ира бинен духтаро чихе расветкош бо фасонае ҳам қабо блеск метиани материало ина ҳози сезони ҳамино шидагиай гарма как
каседа дар кора инам хели Виктория Секретҳои оригинала бо нархи дастрас бо нархи ҳамагӣ 100 сомон метавонед аз анамин нуқтаи савдо харидорӣ кунед. янаму двойкои фасон омадай духтарако 50 сомон ҳамагӣ нигоҳ кунед. пижамои хушрӯи фасона дар Виктория Секрет 50 сомонӣ кардагиан навинкаош омадай. ира ҳам материалаш аҷоибот хушрӯай, ҳам ира бинен охи расветкаоша глоша бинен духтаро маъқултон мешава. беҳтарин варианто ина глоша бинен чихе хушрӯча ҳамаш двойкае ҳамаш аксияда 50 сомонӣ штагай. успет кунен навайшам бинен брукшам бинен чихе хушрӯакай 50 сомоне духтаро чанд намуд дора чанд гил дора кадомеша мегирен ина успет кунен барое ки духтаракода нарасида буд ҳамаи размерош омадагай 50 сомон иша бинен чихе фасонай. бозори корвон айҷа тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвозаи духтаро ряди магазинои шишагӣ 126 магазини Виктория Секрет духтаро успет кунен ки тамом нашава барое ки гулои навинка омадагай баъд материалошон аҷоибот омадай 50 сомон омада наметонед нависен хичон дарав доставка мекунан доставщикшон духтаракай. хушрӯгӣ ира бинен духтарако охи ира бинен чихе фасончае бо материалша намеген ҳам қафасонай материалаш лапшаи мулоимакай марамат ҳичи намешава шушта мепушен духтаро чанд та расветкаи фасонш омадай ино ози аксия шидан 220-250 буд ози 150 сомон шудагай. ира бинен чихе удобни фасон танада роҳатай бовар кунен мана 150 сомон дар Виктория Секрет бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза духтарако 126 магазини Виктория Секрет иҷада дига цветошам аст ҳоз дига цветошам нишон метиҳем биненда маъқултон меша духтаро мана серишам аҷоибак будай материалаш беҳтарина ира бинен хушрӯе ҳаст ки мана инаи сиёсафедшам дилаксиёшам ҳаст хулас ҳама рангош ҳастай ина диден чихе рангакои фасон дорад ҳамаи ҳамира ҳози аксия кардагиан 150 сомонӣ ина бо брукакошона бинен чихе хушрӯай размерашон чихе лайёра размерашон стандарт то 70-80-90 кило дома мешавад. ина размеро стандарт ями размери 44 тақрибан то 54 мешава. марамат биёен бо айпеш хитон бинен духтаро омада наметонен рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен хичон дарава как доставкатон мекунан яке ку маъқултон меша духтаро ина барости айпеш биненда аҷоиботай материалош. ина духтаракои хушрӯ бисёриё размерои калони инами дилакора мепурсиден марҳамат магазини Виктория Секрета қариб то 100 килогара размер овардиян бовар кунед занҳои азиз шумо низ метавонед ина размерои калон ки намёфтен шумо низ метавонед аз анами топови пижамаҳои хушрӯ аз магазини Виктория Секрет харидорӣ кунед бо нархошона намеген чихе нархои хубай 100 сомон сифати хушрӯш мана 100 сомонӣ марҳамат остин дарозакои хушрӯ 100 сомон бозори корвон ина детскиёшонам ҳамаша 100 сомонӣ кардагай сифатошон хушрӯаяё бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза духтарако 126 магазини Виктория Секрет ина хеле дилакш аст анаи дилакш аст иҷа ҳам устин калта доран ҳам устин дароз доран дили калон дора чӣ намуде дар кораитона ина иҷа бо ини глошам ҳастай ҳамаи ҳаминора аксия кардагиан 100 сомонӣ ҳамаш 100 сомонӣ духтаро успет кунен бовар кунен иша ижда хушрӯ иша ижда хушрӯ беҳтарин интихоб дар Виктория Секрет духтаро омада наметонед нависен духтаракай доставщикшон дар рава как шумода бурда доставка мекунад. комплектои эксклюзив мепурсен духтарако нигоҳ кунен комплектои фасон омадаи Виктория Секретда 100 сомон марамат вилюрови ҳози инамудош навинка омадагай беҳад хушрӯ чанд та расветка мана 100 сомонӣ ҳамаи размерош ҳастай бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешава магазини Виктория Секрет 126 магазин яди магазинои шишагӣ марамат чанд намуд доранд анаи модело навинко 150 сомон бисёриё комплектои хушрӯ мепурсанд марамат ина Виктория Секретда беҳтарин навинкаҳо ҳаст беҳтарин комплектҳо ҳаст нигоҳ кунен аҷоиб хушрӯиниёш бо 150 сомон ина иша бинен чихе хушрӯча иш чанд сомон иям 150 сомон мана ина расветкаоша бинен бо чихе расветкаҳои фасон доранд комплекти хушрӯ ина 150 сомон марамат омада наметонед духтаракои азиз доставщикшон духтаракай заказ кунен худаш бурда шумода доставка мекуна ҳамқа хушрӯи комплектошон иҷада бисёрай мисол вақт камай ҳар як таира нишон дода намешава мисол хутон биёен ё ки нависен доставкатон кунанд як бор дигар такрор
мекунем бозори Корвон тарафи Тилло тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин ряди магазинои шишагӣ мана ишаишта хушру ҳамаш нархошон дастрас. Духтарако нигоҳ кунед инами хел кармияши бисёриҳо мепурсиданд дар магазини Victoria's Secret чанд моделш омадай тройка я намуд бо фасонан ин чанд сомонай 150 сомон духтаро оригиналошай ин материали қахшрувай иёш 100 сомон мана Victoria's Secret иёша 100 сомонӣ кардаган тройкай ина барои родон бисёриҳо мепурсанд дидан кармияши беҳад удобни хушру тройка 100 сомон ина ин моделш ҳаст баданаиш иш 150 сомон ин ҳам қиматиҳои 250 сомон аксия рафтестай 150 сомона беҳад хушрува ина марамат беҳад материалошон хушру шуста истифода мебаранд духтаро нархошон 150 сомон 100 сомон омада наметонед нависен хучон шумода доставка мекунанд бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазини Victoria's Secret ирам гулчая бонишонтен ира бинен ишам чиха хушуча и ҳаму сатсмашай духтаро марамат биёен айпеш бо бинен.